алайкум бародарҷонои ман, рӯзатон ба хайр бошад. Марҳамат тамошо кунед. Lexus RX 350 барои шумо пешниҳод мекунем. соли 2008 мошин рестайлинг. ҳолаташ хушрӯак аст, чхеле ки дар намор дида истодед. Нархаш ҳам нархи беҳтарин 125000 сомон. срочна камтар муомила дорад, бисёр не. Хайрдорон марҳамат, метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. боварӣ дорам мошин ба шумо мақбул мешавад, барое ки сети сафед бардор аст, ҳама сети хушрӯ, дискои рестайлинги, балонош нав, кузуфошам тоза, мойка надорад, неки мошин бардорош камтар лой доштааст, камтар чиркин аст. 6300 номерш бошам бинед. 125 боз муомила дорад гуфта истодан. Тамошо мекунем саломошам марҳамат. Тонировка ҳуҷҷатош ҳамаш солона будаст бардарои ман. Балонош ҳам нагуфтем, кузуфош тоза, мебелни салон аст бардаро. Бо чихолкаш деган, апчикачоша бинед, тоза аст. Марҳамат. Ду веде дастмошин чорведени, ду веде сидени лифт, памяти сидени, вин-код мезанед бинед, баридараш 7-9 моҳ будаст. Саломоша нигоҳ кунед чӣ хушрӯак аст. Ана монитор надоштааст, абагриф надоштааст. Ана бо чӣ дорад ина? Мебели салон ошибка надоштааст, неки 245000 мил пробег доштааст. Мошин Америка. Люк дорад, ина автозатемнение, компас. Партедашошам хушрӯак аст. Марҳамат бардаро, биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед, мошина гиред. Чӣ хел аст бардарҷоно? Арзанда аст яне? Фикратон аст. Ташаккур зиёд. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Афта Дубай. Жоно Toyota Corolla Axio. Тамошо кунед, ана Axio ча сиданча мешад. Мотор 1.5 гибрид будаст, экономичный мошин бардаро 4-5 литр расход дорад. Японка мешад ин мошин. Ҳамаш японка, сети металлик, дискачои фасонкати, кузуфош тоза, балонош нав. Мошин ҳолаташ бисёр хуб аст. Марҳамат бардаро, биёед аз наздик тамошо кунед. На ҳуҷҷаташ то кай будаст, нигоҳ кунед кунед. 7 моҳа будаст карочи. То 7 моҳ, то моҳи 7 ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия ҳам бояд дошта бошад. Нархи мошина нигоҳ кунед. Хайрдорон марҳамат, нархи беҳтарин ки срочни фурӯхта мешавад, биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед, гиред. ҳолати салонош чороина электро, салони сиёҳ, чихолка шудагиам бо коробка автомат, оҳо, вазн шуда ҳисоб аст ки тӯй муборак шудааст. ана салончош хушрӯак аст бардаро, боз чӣ дорад ҳозир бинед, коробка автомат, инҷа режим дорад. Пробегаш 50000 километр, беҳад пробеги кам доштааст. Кожни рул, мультирул, салонаш бардарҷоно, ана нигоҳ кунед чӣ хушрӯак будаст, кожни салон будаст. Соҳибаш омода олиам гуфтанд ки бо ман фикр кардам лахтаги аст, барои ки кожна ё редка мешавад, на панав аст кожа чош. Нигоҳ кунед бардаро, инаку бечихол гардид бузур аст. Адназони климат, монитори Android, вертолётчоша нигоҳ кунед, офтоб нест, неки кор кардан мегирад вертолётчикош. Ҳаст хайрдоро. Оҳо, ин мошин оли ҳай накарда 180 рафтааст ку. Ира ҳай куни агар чам мерафтаги бошад. Тоҷик бояд бипара мегӯяд ки нами хеле мошин кати бояд гардада тоҷикои мо. Марҳамат бардарҷони ман, кам шӯхӣ мекунем, варианти беҳтарин срочни фурӯхта мешавад. 180 зер мекунем. Барҷоно марҳамат тамошо кунед. Барои шумо пешниҳод мекунем Porter 2, мотори 126 CRD кати. ҳаст хайрдоро, бо болош холодильник доштааст бардарои ман. Бисёр варианти хуб, нархи дастрас, срочни фурӯхта мешавад, биёед аз наздик тамошо кунед, мақбул кунед, савдо кунед, гиред. албатта мошин каре мешавад бардаро, холодильникош бинед, ҳамаш хушрӯ кор мекунад. Нархи 118000 сомон, боз муомила дорад, ҳуҷҷаташ камтар будаст. Ана солаш 2008. Харидоро марҳамат кунед. ҳолаташ неки хушрӯак аст. Хеле чакер мекушодаги боши. Хеле бинед дарнаша. Оҳо. Нигоҳ кунед, тоза хушрӯак аст. Ягон чи продукта кашидаам бо зураст на болош кондитсионер, холодильник дорад. ягон торт мекашед, кондитер аст, ягон хеле мисол хуб ширу, молоко, юққа, хеле чизам бисёр зураст бардар. Нигоҳ кунед бардарҷоно. Марҳамат. ин холодильник дораш бо қиматтар аст. Нархи неки нархи зур монда. Фикр мекунам нархи арзанда. Балончошам нав аст. Дизел 18000 сомон. Кожни салон, доинаха электро. Бо чӣ дорад мошинча. Нигоҳ кунед бардарҷоно. Ана кондитсионер дошта бошад, ё ки не кондитсионер? На доштааст. Ин чӣ аст? Кондитсионер бошад. И кондитсионер бардаро аз ақибаш аст. Худи мошин мумкин пешам хунук кунад. Хулас пробегаш 167000 километр, пробегаш беҳад кам. Салонош хушрӯак аст, кожошам нигоҳ кунед, инҷа ду кас мешинад. Коробка механика, ҳолати беҳтарин кати срочни фурӯхта мешавад. Барҳамат бардаро, ина балоношам нав, я бор дига гуфтам такрор кунед гуфта.